Ассалому алейкум дӯстони азиз. Ина як бизнеси тайёр ёфтем анҷа. Сёмка омода будем. Аплавка, лиса, дамкрат, ҳама чизш ҳаста қоидави. Обши фурӯхта мешавад дӯстони азиз. Дона не, обши мефурӯшем. Якташа 200 чанд сум гуфтем? 250 сумӣ ҳисоб мекунад. Инҷа 1000 чиз аст. 500 та аплавка, дамкрат, кати лисош 500 та, 1000 та обши аст анҷа. 250 сумӣ мефурӯшам. Ҳамаш дурӯ шуда обши. Ина адрес мо куҷо ака? Адрес Шаҳри Турсунзода, шаҳри Турсунзода, аҳа. терминал мошинбозор. Мошинбозор. Ин инҷода калтошам аст сай. Да кор боша. Хоб. На палафо 40 сантиметра мегӯм. Мен байноша ҷудо мекардагиш. Обши фурӯхтаст инҷа. Видеси чалта. Бизнеси тайёр дӯстони азиз. Ассалому алейкум, хуш омадед ба канали Нарх Теҷи. Мо сар кардем. Як сёмка омада будем. Шумода як чи папал шид, сёмка кардем попти. Аплавка, лиса, дамкрат, ҳама чиз ҳаст. Қоидави мегирем, арин дада метин, сума кор карда мегирем дӯстони азиз. Ҳама размерош ҳаст. Майдош меги калонш 1.20 ба 3 40 сантиметраш, лисо дамкаратои 1 метра, 2 метра, 3 метра, 5 метра аст. Бо истифода бурдаги листош ҳаст, истифода нобурдаги листош ҳаст. Ҳамаш 250 сумӣ ҳисоб мешавад дӯстони азиз. Опту мефурӯшад, донаки нест. Инҷа ариндаем нест, обши фурӯхтаст якам. 250 сумӣ якта ира мегирӣ, иам ҳамаш яктаи ҳисоб мешавад. 250 сумӣ ҳисоб мешавад дӯстони азиз. Агар ҳамаша гиред 500 та аплавка, 500 та дамкрат, кати лиса. Дӯстони азиз, инаш 2 метра, 3 метра, 3 метра. 3 метра иш. Шам 2 метра. 2 метра. 2 метра. 5 метра. 5 метра. Ҳамаш дар ҷояги леса. О дурунда бо чӣ дорем? Чӣ Текстилетои нав дорем. Не ё текстилетои наван. Наван умуман истифода бурдагӣ нестанд. Ёшам дурмуштаван. Инам ҳамин 250 сум. Ҳамин як ҷоя да. Ҳамаш як ҷоя гирад, ҳамин як листиш. О. 250 сум. Худаш бозорда чанд сум? 400 сум зиёда. О, ҳамин ҳамаша як ҷоя мефурӯшем иншоалло. Ина дӯстони азиз. Ман сасиянаш ҳам хела бисёр истифода бурдаги нест. Лисош нормальный истифода бурдаги ай. Дӯстони азиз, ин якта дута нест. Обши фурӯхта мешавад, якта дута намефурӯшад. Якта мисол тоқаем намефурӯшад. Мисол листаша фақат мегирам мега ё и дамкаратша мегирам мега ё аплавкаша адил мегирам мега. Не, фақат оптум ҳамаша мегирам. Ҳамаш фурӯхта мешавад. Обши фурӯхта мешавад дӯстони азиз. Акаҷон, адрестон, номеротонро гап занед? Адрес шаҳри Турсунзода, Регар, терминали мошинбозор. Рақами телефон 881 16 73 73 881 16 73 73. Обши фурӯхта мешавад? Обши фурӯхта мешавад. Хеле донаки тари адел фурӯхта намешавад. Обши якҷоя 1000 дона зиёда, таги 1000 та фурӯхта мешавад. Раҳмати калон ака. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. Ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.